Ҳамада салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар имрӯза навор якчанд мошини фурӯши арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. Дастгириро фаромӯш намекунем бародаро. Касоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавен ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависен ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва бародарое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки дар реклама бигузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро. Лайк, подписатсияро фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 140 сомонии тоҷикӣ. Рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1994 дар кузофи хетчбек, рангаш боша сирқ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтаи соҳибаш маълумоти бештар нависондагӣ нестай, фавран фурӯхта мешава гуфтаи. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтаистай 17000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 121 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. касе дар кора метавонад занг занад ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунад. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2006 дар кузофи седан, рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин бениҳоят гуфтаи тоза, задагӣ пусидагӣ умуман надора. 2 сол шид мошин ховай. моторш гуфтаи дуд намекунад. коробка ҳама ҷош сада, ягон камбуди нестай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтаистай 17000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 121 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯши Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузофи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш хадавоиш нав кардагия, харидори аниқ боша савдо карда мешава. мошин боша қарор дора дар Деваштич, нарша боша гуфтаистай 25000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 178 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузофи универсал, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтай, ягон камбуди надора. мошин тоза гуфтай, мошини молбозор нестай, биз гӯспанд ба ин мошин умуман кашидагӣ нестай гуфтай. мошин тоза беҳтарина гуфтай, фавран фурӯхта мешава. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтаистай 21000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 149 000 рубл. марҳамат шахсони харидор бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. панҷум мошини фурӯши УАЗ 469 соли барориш 1985 дар кузофи пикап, авио мотор боша ДВД, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтай, ҳамаш нав кардагия айсар гуфтай, кузофш то 3 тонна бора мебардора. мошин боша қарор дора дар ноҳияи Турсунзода, нарша боша гуфтаистай 25000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 178 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ба шашум мошини фурӯши Opel Vectra A соли барориш 1994 дар кузофи седан, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. 4 электропакет дора, хадавоиш гуфтай 100%, лук дора, 2 баллони нав дора, 2 баллони 80% дига дора, ҳуҷҷат 4 моҳи дига дора.
камтар мега расходи масъала дорад, тамом дига мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 23 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 164 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1994 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нақша боша гуфтеса 13 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 92 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1993 дар кузуфи хетчбек, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфта моторуш 100% расход надора, балонош соза, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 24 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 171 000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба нуҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, моторш 1.6 простоя, кондитсионер дора, электропакет дора, мотор ходовой 100% гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеста 20 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 142 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш 100% 1 сола ҳуҷҷат дорад, танировка дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 28 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 23 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Toyota Mark II соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 2.5, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 4 балони нав дора, кондитсионер дора, газ, бензин, документош буд шидаги гуфта ходовоиш кам кор дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 20 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 142 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, абъём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор коробкаш 100% губковат кардагия, ходовоиш 100%, камбудиш т покришка, ҳуҷҷатиш тамом шудагия. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеса 7600 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 54 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо дар инҷо ба анҷом мерасад. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ду серусу аз эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. дар паноҳи худо, худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.